рӯзи кормандони тибби ҷумҳурии тоҷикистон дар осоишгоҳи зумради шаҳри исфара бо баргузорсозии як маҳфили идона ва қадршиносии ранҷу заҳмати табибону шифокорон хушу хотирмон таҷлил гардид. тавре сарвари осоишгоҳ вакили маҷлисҳои шаҳрӣ ва вилоятӣ абдулмумин ҳалимов зимни муборакбодии табибон изҳор дошт, ҳамасола 18 август дар рӯзи мавлуди ҳакими бузург абуалӣ ибни сино таҷлил гардидани иди касбии кормандони соҳаи тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон баёнгари қадру манзалати баланди кормандони соҳаи тандурустӣ мебошад. барои инсоният аз тиббу тандурустӣ дида ҳатмӣ ва заруртарин соҳае вуҷуд надорад ва шахси табибу шифокор дар дилхоҳ ҷамъият дар ҳар як тамаддун мавқею мақоми хоса ва қариб ки ивазнашавандаро соҳиб аст. зеро бинобар гуфтори пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалираҳмон, саломатии миллат ва сиятии халқ барҳақ сарвати бебаҳо буда омили асосии тараққиёти мамлакат маҳсуб меёбад. аз ин лиҳоз таъмини ҳифзи сиятии омма яке аз бахшҳои муҳими таъминкунандаи самараи ҷаҳдҳои расидан ба ҳадафҳои рушди ҳазорсола арзёбӣ мегардад. дар ҷараёни ҳамоиши идона сарвари осоишгоҳ абдулмумин ҳалимов ҳамзамон бо арзи сипос барои ранҷу заҳмати шабонарӯзӣ ва меҳнати софдилонаю бедариғашон ба табибону шифокорон ва кормандони фаъоли осоишгоҳ ифтихорномаю сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуд. маврид ба зикр аст ки зумрад яке аз осоишгоҳҳои азими кишвар буда ҳамасола дар ин ҷо беш аз 10 000 нафар шаҳрвандони ҷумҳурӣ ва мамолики хориҷӣ наздик бо баробари истироҳат саломатии худро барқарор мекунанд. мувофиқ ба дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалираҳмон дар боби тақвият бахшидани корҳо дар самти ҳифзи сиятии омма ва рушди сайёҳӣ дар кишвар имрӯзҳо дар осоишгоҳ дар ҷабҳаи васеъ раванди бунёдкориву созандагӣ вусъати тоза мегирад.